ҳашарҳои дастаҷамонае ки ҳамарӯза дар саросари кишвар гузаронида мешаванд, ба хотири шукуфоии кӯчаву хиёбонҳо ва боғу гулгаштҳо роҳандозӣ мегарданд. Дар баробари сокинону кормандони корхонаву муассисаҳо, масъулини ширкати 55 Group дар ҳамбастагӣ бо фонди хайриявии Музаффар дар ҳудуди муассисаи давлатии беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои равонии ноҳияи Рӯдакӣ ҳашари ниҳолшинониро роҳандозӣ карданд. Иқдоми мазкур дар пайравӣ аз ташаббусҳои асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бобати сарсабзу хӯрамгардонидани шаҳру ноҳияҳои кишвар ба роҳ монда шуд. Мақсади амалисозии иқдоми мазкур саҳмгузории роҳбарияту кормандони ширкати 55 Group дар сабзу хӯрамгардонӣ ва гулгулшукуфоии манотиқи кишвар аст. Ниҳолон бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ва истифода аз нуриҳои минералӣ шинонида шуданд. Танҳо имрӯз беш аз 400 адар ниҳолони ҳамешасабзу ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида шуданд. باید ذکر کرد که با ابتکار پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همه ساله موسم نهالشینانی در جمهوری تاجیکستان آغاز کرده می شود و این سال نیز برای هم قدم شدن به این دستور سفارش های جناب عالی شرکت اداره کنی سرمایه گذاری 55 گروه در همکاری با فوند خیریوی مظفر با معرکه نهالشینانی آغاز کردند. این بر نیز این ابتکار شرکت اداره کنی سرمایوی 55 گروه در دیگر منطقه‌ها نیز به انجام رسانده خواهد شد. чунин ташаббусҳои наҷибона аз дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма гирифта, ҳамасола баҳри беҳдошту ҳифзи муҳити зист ва таъмини амнияти экологии аҳолӣ бо иштироки доираи васеи шаҳрвандон дар мавсими ниҳолшинонӣ ки аслан фаслҳои тирамоҳ ва баҳор амалӣ мегардад, дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ миллионҳо бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда, сояафкан, ороишӣ ва гулу бутаҳо шинонида шуда, сарсабзию зебоӣ ва хӯрамгардонии мамлакатро таъмин менамояд. тибқи иттилоъ ташаббуси мазкур то охири мавсими ниҳолшинониву кабуди зӯркунӣ пайгирӣ карда мешавад.